قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة, агар шумо бо хариду фурӯши عينة машғул шавед, وأخذتم أذناب البقر, ва думи говҳоро гиред, яъне фақат машғул ба говпоӣ шавед, ورضيتم بالزرع, ва бо зироату деҳқонӣ розӣ шавед, وتركتم الجهاد, ҷиҳоди дар роҳи Аллоҳ таолоро тарк кунед, سلط الله عليكم ذلا, Аллоҳ таоло бар болои шумо як хоригариро ҳукмфармо мекунад, шумо ҳамеша хору залил боқӣ мемонед. لا ينزعه منكم حتى ترجعوا إلى دينكم, он хорӣ ва зиллатро Аллоҳ таоло аз сари шумо намебардорад то он даме ки бозгашт ба сӯи дини худатон накунед. Бинобар ин мазҳаби ҳанафӣ, رحمة الله عليهم, гуфтанд, ки беҳтарин касб ҷиҳод аст. Гуфтанд, баъзе се мазҳаб ихтилоф карданд, гуфтанд, тиҷорат беҳтар аст, баъзеҳошон гуфтанд, зироат беҳтар аст, деҳқонӣ, баъзеҳо гуфтанд, саноат беҳтар аст. Мазҳаби ҳанафӣ мегӯяд, ҷиҳод дар роҳи Аллоҳ таоло беҳтар аст. Барои чӣ? Барои он ки Пайғамбар صلى الله عليه وسلم мисол оварданд: шумо агар бо хариду фурӯши عينة, яъне рибохӯрӣ, машғул шавед, ҳилагарӣ кунед, وأخذتم أذناب البقر, агар говфурӯшӣ кунед, говпоӣ кунед, гов фурӯхтан, говпоӣ кардан ҳалол аст, ورضيتم بالزرع, бо зироат машғул шаведу розӣ шавед, хуб аст зироатам, лекин وتركتم الجهاد, агар ҷиҳода тарк кунед, агар ин корҳоям кунеду ҷиҳодам тарк накунед, хуб аст, лекин агар тарки ҷиҳод ки кардед, дар натиҷа хору залил мегардед ва он хорӣ ва зиллатро Аллоҳ таоло аз шумо намегирад, то модоме ки ба динатон барнагардед. Ва ина мо ба чашми ҳол дида истодаем, ки имрӯз ба сари мусулмонҳо зиллат омад, хорӣ омад. Он замоне ки мусулмонҳо азиз буданд, мусулмонҳо тибқи шариат кор мекарданд, кофирҳо аз мусулмонҳо метарсиданд. Мусулмонҳо азиз буданд, залил набуданд, хору залил набуданд, барои он ки тибқи дин кор мекарданд.